ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, боз дар имзо навор хонаҳои арзон ва квартира заминаҳои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. нархи хонаҳои имрӯза мешавад аз 50 000 сомонаги хонаи тайёр. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо рекламу дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои заминии фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз территорияи шаҳри Бухтар, аз шаҳри Душанбе, Ваҳдат аниқ аст, Аҳисор ҳам аст ва аз ноҳияи Восе бо аз дигар территория ҳам ҳаст. ҳам квартираҳои арзон ки аз территорияи Душанбе бо нархҳои 180 таки ҳамаш тайёр аст. хонаҳои имрӯзаи тайёр дӯстон азиз аз 50 000 сомонӣ сар мешавад. барои ҳам видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона дар дар видео оянда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 170 сомонӣ навора сар мекунем. марамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Восе дар кӯчаи Аҳмади Дониш гуфтага аст. хонаи 19 пеши таксиҳо, яъне ки ҷойи беҳтарин. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагии тайёр аст ки якта калидор, якта долони 10 метра ва 3 дар дигар хона аст ки хонаҳош дарунаш калон калон 6 ба 3, якта дигаш 5 ба 3 ами хел чизо ва ҳаст отдельни хонаҳои бараки зимистона ҳам дорад ки 2 дар 3 дар дигар хона дар онҷа хоб кухни отдельни ҳезумхона, оғул ду ошона барои ҷои гов молика дарахтони мевадиҳанда ба баня пеши канечкаи таксиё гуфтага аст соҳибшон. наздашда мактаб, мағозаҳо ва масҷид дигар чизо ҳаст. ами обуша камтарак дар берун обуша фақат мегзаронен, медорен зиндагӣ мекунен. ремонти хона 100% барои зиндагӣ яъне омода. дастрошро мегад мефурӯше бо нархи 200 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, вариантҳои алишам дорад. ба квартира аз шаҳри Душанбе буда ё ки аз территорияи шаҳри Бухтарам мешавад, яъне ки ба квартира ҳам аз Душанбе, ҳам аз Хурған ё ки аз дигар ҷо бо вариантҳои худтона пешниҳод ки обши вариантҳои алиши дорад, метавонед ки любой вариантҳои худтона пешниҳод кунед. ҳамаи шартош муайян аст, фақат метавонед зиндагӣ мекунед. дарахт, парахт, ошхона, баня, кухни, алохона, оғули ду ошона ҳама чӣ дорад. чӣ хеле гуфтам нархаш 200 бо арзонтар мешавад. ин ами рақамошон 918 позитсияни кор мекунад. боз маълумотшо мегӯяд ки ноҳияи Восе, кӯчаи Аҳмади Дониш, хонаи 19 пеши таксиё, ки канечкаи таксиё ҷои хуб дай арзон мекунанд. марамат як бор тамос гирем бо қадитон дигар маълумотҳои пурра ва ҳамаша фаҳмода метиҳанд муомилаи хуб мекунанд. занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар Душанбе дар тарафҳои Ҳисор ҷамоати уртабуз гуфтага аст. ҳамагӣ аз ами политехнику Душанбе мегӯяд 12 километр то хонара. аз Душанбе то хонара мегӯяд 12 километр роҳ. 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагии тайёра ки обсвет дорад, якта подвали калон, як калидор. хоб даруни хонаҳо, беруни хонаҳо маш стяжка кардаги аст бадром. хоб трезаҳои нав часпондаги документошам 100%. дар дуруни хона кондитсионер дорад, гирду ванаш ҳамаш маҳкама дӯстон азиз бо шароитҳои замонавӣ. дар трезаҳош пачка, ремонтҳои хона ҳамаш тайёр, фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ. боз дарахтони мевадиҳандам якчандта дорад. хоб дастирошро мегӯяд мефурӯшед бо нархи 180 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзон мешавад ё ки ба ягон квартира аз Душанбе буда алиша мешавад, яъне ки ба квартира дар шаҳри Душанбе буда алиш мешавад. бо агар ягон вариантҳои дигар ҳам дошта бошед, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. якум рақамошон аст 918 рақамоти Торкистон кор мекунад. дуюм рақамошон номери Россия аст, инашам кор мекунад. дар ин рақамошон яъне ки WhatsApp пайваст доранд. дӯстони азиз, кондитсионер, панзер ҳамаша қатиш метиҳад. хона тайёра, медорӣ зиндагӣ мекунӣ. марамат дигар маълумотҳои бештарша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хона ҳам фурӯшӣ аст, ҳам аренда, яъне ки квартира мешунад, яъне ки иҷора. ози ҳамаша фаҳмода метиҳад. ҳамчун хона ё ки ҳамчун коттедж чӣ хеле ки қабул кунем. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, дар пеши Глазной гуфтага аст. соҳиби ҷои беҳтарин да. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардаги хонаи калон, калидор, обсвет, топчан, кондитсионер, термис, обши қолин, парда ҳама чиш кати мегӯяд метиҳем.
агар кадоме ки иҷора мешина як моҳаш мегӯяд 6000 сомонӣ бо арзонтар мекунанд. Кадоме агар сумкате мехарам мегӯяд нархаш $65000 аст, бо конкретна арзон мешавад. кадоме ки вариант ба шумо мувофиқ бошад. бениҳоят хонаи фасон, хонаи зур, ремонтҳои замона бо ҳамаи чизи чораш, телевизор, кухни, гарнитур, термос, кондитсионер, обшим ҳамаш ки комплект ҳамаш меистад. кадоми сумкате мехара ҳамин меистад. кадоме ки иҷора мешинад нархаш як моҳаш 6000 сомонӣ. ҳамаи об, свет, канализатсия ҳамаи чизи ҳамин замонавиро дорад, яъне ки дар наздикиш банк, глазной, мағозаҳо, обшим ҳамаи чизои даркорӣ ҳастай. якум рақамошон аст TCL Тоҷикистон кор мекунад, дуюм рақамошон Мегафон аст, инашам кор мекунад. ҳар ду рақамошон кор мекунад. ҳам вариантҳои иҷора метиҳанд, ҳам вариантҳои фурӯшӣ, кадомеш ки ба шумо маъқул бошад. ин ҳамин рақамҳо дар шумо занг занед, бештар маълумотша ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. лайкҳоро фаромӯш накунед, навора подписаш кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат гуфтагӣ аст, Сӯйбуш. боз маълумотша такрор мекунам, ки аз мо хафа нашавед, чунки барои одамони фурӯшандаҳо муҳим аст. шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат. хона бадрон ҳам хона полни худ тайёр аст. инаи видеои суратҳои берун шагаи фақат суратҳои ошхона бания ё шайне ки хона уже ҳамаш ремонтҳои замонави ҳозир ҳамаша нишон метиҳем. ҳамагӣ 10 соти замин маҳсулот дорад, ки дудар хона кардагӣ тайёр аст бадрон, ки якта калидор, як ошхона бания дурушта, анҷомхона, тандурхона, хоб ҳамаш аст бадрон. ина дидесен чӣ хеле кардагиай. ва ина документошам 100% об свет шам аст. дӯстони азиз, хай ҷои хуба мегӯяд соҳибшон, ягон камбудӣ надорад. дар наздикиш ҳамаи чизои лозимӣ ҳаст. хона полни худ ремонтҳои замонави тайёра, фақат медори зиндагӣ мекунем. дастрош намегӯяд пул дахол шудага мефурӯша мегӯяд бо нархи 106000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. якум рақамошон аст TCL Тоҷикистон, дуюм рақамошон номери Россия аст, ки инашам ҳастай ва WhatsApp-ам пайваст дорад. як рақами Тоҷикистон, як рақами Россия бадрон. кадоме то ки мехарем бо арзон шуд. нархаш бениҳоят нархаш арзона 160 аст, ки 10 соти замин ду дар хона бо отдельни хонаҳои временка хати мисол чизош кати ошхона, бания, кухни ҳамаш отдельни алохона дорад. банияш дурунда ҳамаш ремонт кардагӣ. хай бисёри баъд такрорҳо мекунем. дар рақамошон навистагаса марамат дига маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз, мо реклама мекунем. хонаи, заминаи, мошинаи, квартираи чизе ки дошта бошен марамат роҳӣ кунем. агар шумо хона хариданӣ ки бошен, дар комментария нависед чӣ хел хона дар корае. дар видео оянда ҷудо карда баҳри шумо видео мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед, силкаи навора дар WhatsApp ё подписаш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Истиқлол гуфтагӣ аст, соҳибшон. ҷош мегӯяд ҷои беҳтаринай, бениҳоят зура мегӯяд, омада бинем. ҳамагӣ 20 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки седар хона кардагӣ бадрон, ки якта калидор, якта подвали 4 ба 3, хобхона проектҳои навкати аст, не ки коробка аст, сохтмош полни пурра нестай. пеши масҷиди ҷумъахонӣ дар мегатори наздикиш да мактаб, масҷид, мағозаҳо ҳастай. боз такрор мекунам, ки барои одамони фурӯшандаҳо хела муҳим аст, ки адресша мо такрор кунем. шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, ҷамоати Истиқлол, пеши масҷиди ҷумъахонӣ назди мактаб, баъд лаби обайги дайро мегӯяд, чӣ мегӯяд, оби калон аст, ки об обшим ягон камбудӣ надорад, об мушкилӣ надорад, об ҳамаи намудуш то дари хонара ҳастай. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 230000 сомонӣ, ки бо арзона мешавад. бадрон точкаи зура мегӯяд, и территория ҳамин хел заминошо қиматтар аст, ки бародар арзон метиҳад. 230 мегӯяд бо камтар муомила мекунем, мегӯяд омада бинен. якум рақамошон рақамҳои Павилон Тоҷикистон имо пайваст дорад, кор мекунад. ва дуюм рақамошон Мегафон Тоҷикистон аст, инашта WhatsApp пайваст дорад. аз ҳамин маълумот, аз ин рақам метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша гирен. як бор занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. марамат. мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар политехникум гуфтагӣ аст, Сӯйбуш.
Якхонага квартира ҳастае, ки дар сеюм ӯшӯна қарор дорад, 34 квадрати метрае. Бо об свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня. ҳуҷҷатҳои хона садх шуда, техпаспорт дорад. Бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд мефурӯшем. Дар ҳамин хона ки чизе ки ҳастае, бо ҳамаи чизи чораш дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомоние, ки боз арзонтара мешавад. 34 квадрати бадром хай хона шуд нормалӣ, нархшам арзон астае. ин ҳамин рақамҳо астае. рақамҳои мегафон позитсияни кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим астае марамат занг занем. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. аз шумо хоҳиш дорем ки барое ки навори моро дигаронам тамошо кунанд, лайк казанед, навора дар васайи он подписаш кунем. чӣ хонае ки мехарем дар комментария нависед. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае. дӯстон ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар наздикии Даврӯзаи Кӯлоб гуфтага астае. соҳиб бошамин Даврӯза даромадаш намегӯяд, наздик астае. ҳамин хел соҳибшон наистае маълумотча. ҳамагӣ 12 сотиқ замин астае бадрон, ки як хонаи времека кардагӣ астае, ки мисол хонаш катору монтаж дорад. хоб як ҳамаз дигар санг панҷ шебинам харид қума мехечоб барои ошхона банияи хечшудам дорад. дастрошнам мегӯяд мефурӯше бо нархи 50 000 сомонӣ. боз ҳамирам арзон мешавад. ҷош ҷои хуба ба гуфти соҳибшон ҳам нархшам бениҳоят арзон астае. барои мардуми шаҳри Кӯлоб кадоме ки хонахар бошед, на як бор хай занг зана бо хатишо чақчақ кана ки дар куҷои имина Кӯлоб дае. рақамҳошонро авилон дар шаҳри Кӯлоб назди Даврӯза 12 сотиқ замин, як дар хона бо темболе ки сангпанг амихечо як хонаи дигам доштае. фақат шумо намехали лайкҳоро занед. дар як дора мо намехали хонаи ҷудо ҷудора мисол ҳамин арзона ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатии мо астае. бардорон аз шаҳри Ваҳдат астае, ки назди бозорча пеши ширкати Рахш таксӣ гуфтага астае. соҳиб бош. квартираи фурӯшӣ шаҳри Ваҳдат пеши бозорча пеши ширкати Рахш таксӣ. духонага квартираи бардорон дар 4 ошӯна қарор дорад, 48 квадрати метрае. бо об свет таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, калидор, ҷои хуб да мега центр дай наздашда ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳастай. мағоза, аптека, балниса ҳама чӣ яъне наздикае. дастрошам мегӯяд мефурӯше бо нархи 190 000 сомонӣ. бо кадоме ки мегирад муомила савдои хубам дорад. ина барои мардуми шаҳри Ваҳдат ки квартира хар будам арзон суроғ кунанд. темболи духонага бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ айна бо рақамҳошон тисела занг занем. дӯстони азиз, ин ҳамиқа хонаи фурӯшӣ доштем дар навори имрӯза пешкаштон кардем. лайкҳоро фаромӯш накунед. чӣ реклама доштам роӣ кунед. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи